Хӯрокам тайёр шид. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Биёен, биёен, биё бачам, хуш омадед. Биё, рафтем. Биё. Бале, бале, ман гуфтам. Як дақиқа, ман ба шумо занг мезанам. Кисона биёем, баъд ами гуфто куҷо мешава? Биё, биё, биё. Бале, гуфто. Шумо катагӣ кунам бигардам. Қатид мерем як ресторан мешинем, мехӯрем, як бор фикр намекунем, ки ҳаст одамое ки ба ним тайнун зоранд. Дар як гостиница мерем, дам мегирем, намедонем ки ҳаст одамое ки давлатҳои рабӣ ки хонаву дар надоранд. Дар Потом после этого сауну я заказал. Да. Всё, целую. Ана, бародарони азиз, ин апай Фотима, ҳоҷи Бибӣ, меҳмони ҳоҷи ина. Беҳтарин, беҳтарин. Ин ака. Ина бачаҷон. Ёра мо дар уҷа чӣ Раҳим Продакшн. Бисёре аз фардҳо шикоят аз грибоки по мекунанд, махсус аз нохунҳои поча. Ба ин хотир мо мазро барои онҳо тавсия медиҳем. Мази Наил аз фирмаи Ҳиндустон мебошад. Ва баъзе аз фардҳо шикоят аз грибоки даст мекунанд, ба он нафарҳо тавсия медиҳем басма ва инчунин қарор дорад дар мағозаи Зиёратшо. Ва барои модарҳое ки баъд аз тавлид дар рӯйҳояшон ҳар гуна доғҳо мебарояд, маз ҳаст барои нез кардани доғҳо ва сафед кардани пӯст. Ва инчунин барои бемории пӯст, яъне песӣ, мо балзами Амодимро барои шумо тавсия медиҳем, ки бениҳоят балзами хуб аст. Ва инчунин дар охар бошад мази ревматизм барои остеохондроз, барои хуну гирифтагӣ, барои буғум дарду подард беҳтарин балзам, шифо аз ҷониби Аллоҳ аст. Иншааллоҳ ки ин балзам шифо мебахшад. Мағозаи Зиёратшо дар хизмати шумост, ай бандагони Худо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Раз, два, три, рафтем. Ана, хӯрокам тайёр шид. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Биёен, биёен, биё бачам, хуш омадед. Хуш омадед, хуш омадед. Як духтар доштам, анака ду духтар дорам, бачам. Хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед. Насибаҷон, биё ку, биё бачам. Тамом, тамом, снято. Всё. Ана, ака, шумо чистона биёем, баъд ами гуфто куҷо мешава? Биё, биё, биё. Бале, гуфто. Мо я фақат микрофон намеқапем. Дубл снят. Ина Раимҷонам микрофон. Раимҷонам қапидест. Чӣ кӯкаисти? Ту аз гапта нагуфтӣ. Ака Абдуллоҷон, гуфтӣ ки забони модарам шакарая, ранги шакара. И хеле гуфтӣ ягон кормандони шакар тайёр кун, модар ма нақапам барам, агар ҳар рӯз шакар мекунам. Ҳазор раҳмат, модари Мақсад ин азиз. аст, ки бисёр суханои хуш дорад. Сухани беҳтарини меҳмоннавозӣ дорад. Саломат бошед. Худо умр шабата. Худо дар ҳалқаи фарзандо, дар ҳалқаи нероҳо ҳамон хеле хандону шукуфон бошад. Омин. Ҳар як модари тоҷик, ҳар Бале. як модари тоҷик. Ина акай Фаррухҷон хизмат кардисай, машалло. Мададгор бошад. Биё, рафтем. Биё. Бале, бале, ман гуфтам. Як дақиқа, ман ба шумо занг мезанам. Вой, аблаҳ, ин чӣ кори кардагия? Ин медонед, як санг чӣ қадар нархаш гарон аст? Болои ҳама ин агар ба сарам мезад, ношуд. Як умр дар ҳамин ҷо ту бепул кор мекардӣ. Абла. Бахшиш, раис. Ин ки дигар дигар одамо орзу мекунанд, ки як кас, як кас ба ёро раис бига, як кас ба ёро шеф бига, як кас ба ёро сардор бига. Лекин ман ҳайронам, ки бо ҳамин қадар боигарӣ, бо ҳамин қадар сарват шумо намехоҳед, ки ман шуморо раис бигӯм. Ҳамин чиз хита ҳайрон кардай, додарам? Бале, акаҷон. Додарҷон, ту медонӣ, ки 6 моҳ пеш зиндагии ман чӣ хел буд? Не, намедонам, акаҷон. Намедонӣ, а? Ту медонӣ, ки 6 моҳ пеш Ман ба ним тай нун зор будам. Пеши и бародар рафтам, пеши ӯ бародар рафтам. Акаҷон, проблема дорам. Лек ҳама аз ман рӯ гардон. Имрӯз ҳами кастуну бурук муаррифкунандаи май ҳами бойгарӣ мана нишон метаҳад. Дар як лаҳза Худованд ҳамаи чиза насиби ма кард барои ҳаме ки ман пушумо катагӣ кунам бигардам. Қатид мерем як ресторан мешинем мехӯрем, як бор фикр намекунем ки ҳаст одамое ки ба ним тай нун зоранд. Дар як гастиница мерем дам мегирем, намедонем ки ҳаст одамое ки давлатҳои рабӣ ки хонаву дар надоранд, дар таги дарахтҳо зиндагӣ кардесанд. Ҳаст одамое ки мо тани солим дорем, ношукрӣ мекунем. Одамое ҳастанд ки ҳамин тани солима надоранд, ними танашон нестанд, лек шукр мекунанд. Фарқи байни ману онҳо дар чист? Да, дорогая. Да. Светлан, послушай, короче, я уже созвонился, уже договорился на вечером. Да, сауна и там и караоке, и живая музыка, куда хочешь, туда зайдем. Потом после этого сауну я заказал. Да. Все, целую. Ана бародарони азиз, ина апай Фотима, ҳоҷи биби, меҳмони ҳоҷи ина. Ина акай Абдуллоҷон. Саломат бошин. Иншалло заҳматҳои акам. Зулфа мондем, бениҳоят меҳмоннавоз будай. Бовар ки ҳамин забону шакар мерезад. Агар ягон кас меҳмони шава ё ки дар дуконаш биёяд, бовар ки мегӯяд ки 3000 да не, 10000 да мехарам. Бениҳоят ҳамин забон, забонаш хушай апа ман, бениҳоят миннатдорем. Акай Абдуллоҷон. Ана бародарони азиз, сабти филми мо. Ина. Акай Абдулло. Аба ча нагирифтин акаку? Ине ки алҳамдулиллоҳ меҳмоннавоз будем. Биё, биё модарҷон, шумо намегиред? Нахӯрдем ку. Хела хӯрдем, лаганда ҳеч намонд. Намуна, хӯрдак бачаам шуморо нест сард бачаҷон, шумо ане бачаҷон, ма оби замзами тоза, амакатуллоҳи муқаддаса бачаҷон, тоза. Шуморо беҳтарин, беҳтарин. Ина бачаҷон, ёро мо дар уҷа чихел мепе, оли уич куда чихел маълум аст. Оли уич ки нигашта, ҳамаш ай ҳамон тоза. Ана дӯстони азиз, миннатдорӣ мо барои модари азиз ки мо хона меҳмон шудем, лек моро дасти холӣ намонад. Беҳтарин, беҳтарин оби замзам. Ҳадиси муборак ае ки мегӯяд як қатра оби замзам агар дар баҳр баафтад, ҳамаи ҳамун кулли ҳамун баҳр обш замзам мешавад. Ва бигзор мо ҳам дуо мекунем ки ҳамаи мусалмонҳо ба хона ба мисли модар хонаи Худо бираванд, ҳамхеле ҷои муқаддас аст. Фотима бонуда имрӯз 300 кирта шид. Аз кадом магазини мерава пур киса. Оли мебинад, оли мерава дар Тоҷикистон айнои магазини Санавод апаи Зулфия бо дукон ҳуй мекунад. Кора мефурӯшад. Чӣ гуфтам ин модари азиз? Бигзор дуо мекунем ки ҳама вақт дар лабонатон ханда ҳувайдо бошад, дар ҳалқаи набирагон, фарзандон ҳамхел гулгул шукуфон бошед, дар касбтон баракат ато бикунад, дар пули ёфтагитон баракат ато бикунад, дар умру ҷонтон, дар хонадонтон ҳамхел баракат Худованд ато бикунад. ربنا افتح بيننا وبين قومنا وبالحق انت خير الفاتحين برحمتك يا رب.